дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун ки беш аз 20 000 нафар сохтмончиёну муҳандисон ва дигар кормандони техникӣ фаъолият доранд, корҳои сохтмонӣ дар ду баст, яъне шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст. Аз сифати хуби корҳои сохтмонӣ ва ҳамчунин рӯҳияи бунёдгузорони ин иншооти бузурги аср аён аст ки онҳо дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро оид ба устувору босифат анҷом додани ҳар як амали сохтмонӣ сармашқи кори хеш қарор додаанд, чун дарк мекунанд ки ин иншооти азими гидроэнергетикӣ рамзи садоқат, азму матонат ва нангу номуси ватандорӣ аст. вусъати корҳо дар нақби сохтмонии қабати чорум, баромадгоҳи нақби сохтмонии қабати сеюм, толори мошинҳо, бинои трансформаторҳо, конҳои захираи маводи сангу шағал ва дигар иншооти асосии нерӯгоҳ ба мушоҳида мерасад ва кору амали созандагони Роғон барои ба кор даровардани агрегати навбатӣ равона гардидааст. корҳои сохтмонӣ аз қабили бетонхобонӣ ва арматурбандӣ дар мавзеи агрегати рақами 5 пурра ба анҷом расида, аз ҷониби мутахассисони ватанию хориҷӣ ҳамаи таҷҳизоти гидроагрегат васлу насб карда шудааст. дар ҳоли ҳозир фаъолияти мутахассисони ширкатҳои масъул барои озмоиши кори агрегат назаррас арзёбӣ мешавад. корҳои ҳафорӣ, бетонхобонӣ ва арматурбандӣ дар мавзеи бунёди дигар агрегатҳо низ бо суръат идома дорад. қобили зикр аст ки бунёди ин нерӯгоҳ аз ҳар шахсе ки дар он иштирок мекунад, пеш аз ҳама нақбканҳо ва умуман ҳамаи мутахассисону коргарон заҳмати сахт ва матонати зиёдро талаб мекунад, зеро 90% корҳо дар зери замин анҷом дода мешаванд. корҳои сохтмонию васлгарии агрегати рақами 5 пурра ба анҷом расиданд. айни замон корҳои санҷишиву озмоишӣ ва васлу насби корҳои охирини қисмати барқии агрегат идома дорад. айни замон дар агрегати рақами 4 ҳам корҳои сохтмонӣ васлгарии бетонхобонӣ дар зонуи ҷабандаи қисмати агрегати 4 то сатҳи 956 корҳои бетонгирӣ ба анҷом расида шудааст. дар қубури ҷабандаи агрегати рақами 4 аз тарафи ширкати гидромонтаж корҳои васлу насби оҳанфулузот, бетонгирӣ, арматурбандӣ идома ёфта истоданд ки он ҳам ба рӯзи муайян шуда ба анҷом мерасанд. дар ин ҷо мо ба корҳои васлу насби асбобҳои санҷишиву ченкунӣ машғул ҳастем. ҳамаи асбобҳои санҷишиву ченкуние ки мо дар ин ҷо васлу насб менамоем аз ширкати диакони иёлоти муттаҳидаи Америка ба мо дастрас карда мешаванд. мақсад аз васлу насби асбобҳои санҷишиву ченкунӣ дар он аст ки мо ҳолати воқеии доимӣ ҳамон иншоотҳоро яъне муайян менамоем. корҳои сохтмону васли таҷҳизот дар бинои трансформаторҳои нерӯгоҳ низ бо риояи стандартҳои байналмилалӣ ташхиси ҳамаҷониба аз ҷониби коршиносони баландихтисосу соҳибтаҷриба ва ҷалби ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон анҷом дода мешавад. ширкати мо дар толори трансформаторҳо дар тарози 979-500 корҳои бетонхобонӣ дар қитъаи кори атвада шкалетри 1-3 корҳои таркишӣ, корҳои бетонгирӣ давом дода истодааст. ҳамчунин дар тарози 991 корҳои ранг ғуборкунӣ рафта истодааст. сифати корҳои сохтмонӣ дар ин минтақа аз ҷониби сохторҳои назоратии ҷамъияти саҳоми кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун, озмоишгоҳи марказӣ, раёсати мониторинги муҳандисӣ ки асбобҳои санҷишиву ченкунӣ васл мекунанд, пурра дар давоми шабонарӯзӣ таҳти назорат қарор дорад. дар нақби сохтмонии қабати сеюм низ корҳои сохтмону васлгарӣ идома дорад. ҳарчанд корҳои нақбкании иншооти асосии пурра ба анҷом расида бошад ҳам, аммо ҳафории нақбҳои ёрирасон ҳамоно давом дорад. масъулони сохтмон мегӯянд дар ин нақб васлу насби оҳану фулузот ба итмом расида, бетонхобонӣ бо назардошти девори ҳимоявии даромадгоҳи нақб дар ҳаҷми 632,296 метри мукааб иҷро шудааст. дар баромадгоҳи нақб бошад корҳои заминӣ тибқи лоиҳа аз ҷониби 4 ширкати сохтмонӣ иҷро карда мешавад. масоҳати умумии корҳои бетонпошӣ 106,461 метри мураббаъро ташкил медиҳад. корҳои таҳкимбахшии нишебиҳо, гузоштани анкерҳо ва сементатсияи мустаҳкамкунанда низ идома дошта, дар маҷмӯъ 53882 метри тӯлонӣ анкерҳои пения, 59916 метри тӯлонӣ анкерҳои ажека васлу насб карда шудаанд ва дар ҳаҷми 65155 метри тӯлонӣ сементатсияи мустаҳкамкунанда ба иҷро расидааст. айни замон сохтмони иншооти баромадгоҳи нақб идома дошта, дар моҳи равон дар ин ҷо маҷмӯа
مجموعاً 17937 متر مکعب بتون خوابانیده شده است. حجم عمومی بتون خوابانیده شده 163362 متر مکعب را تشکیل می‌دهد. کارهای ساختمانی در نقب قبت چهارم نیز وسعت می‌یابد. در درآمدگاه نقب و دیوار حمایوی آن از آغاز ساختمان 10302 متر مکعب بتون خوابانیده شده است. حجم عمومی بتون خوابانیده شده در ماه اپریل نزدیک 2000 متر مکعب را تشکیل می‌دهد. در این نقب از آغاز ساختمان تا امروز 17800 متر مکعب بتون خوابانیده شده است. کارهای نقب‌کنی باشد طبق نقشه با استفاده از تکنیک و مکانیزم های زمانوی پیش می رود. در مسافه 185 تا 195 کارهای آرماتوربندی بتون خوابانی طبق لایحه رفته ایستاده است و ما کوشش میکنیم که کارهای ساختمانی را با صفت بلند به انجام رسانیم. بنیاد و برقرارسازی این انشاءات مهم و استراتژیکی که تحت نظارت به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار دارد، برای تامین زندگی سزاوار نسل‌های امروز و آینده خدمت می‌رساند. آن برای رشد و اقتصادیات و در مجموع برای پیشرفت تمام ساحه‌های خواجگی خلق مملکت زمینه مساعد فراهم می‌آورد. واقعاً میدان ساختمان این انشاءات برای تاجیکستان مهم امروز به کارزار زحمت سازنده تبدیل یافته است. در این انشاءات گیدروانرژتیکی مملکت دوام 24 ساعت هر شبانه روز لحظه کار قطع نگردیده، دلاوران ساختمان نیروگاه راغون با عزم و اراده قوی شاهکاری می‌آفرند.